Саволи дигар: дар муҳоҷират дар нақлиёт, яъне таксӣ бошӣ, нохост мошинат бо садама дучор шавад ва ҳамон шахс вафот кунад, оё шаҳид мешавад ё на? Яъне дар ғарибӣ, бародарони азиз ва гиромӣ, вақте шумо дар садама мезанед, ин маънои шаҳидиро надорад, вале азбаски ғариб ки ҳастем, иншоаллоҳ ҳар касе дар ғарибӣ бигзарад, дараҷаи шаҳодатам мебарад. Шумо аз ҳисоби ин мақому мартабатон, аз ҳисоби ғарибитоне. Лекин шаҳидҳоро паямбари нозанин гуфтааст, ки ашшуҳадо хамсатун, шаҳидҳо 5 наванд. Дар баъзе ҳадисҳо 7 навшам омадааст. Якум мега алматъун, касе ки аз касали тоун, яъне аз вабо, аз вирус, инами коронавирус касе мебарад, ин мега дараҷаи шаҳодата мебарад. Ду мега алмабтун, касе ки шикамдард мебарад, яъне шикамрав мешавад, ҳаминам дараҷаи шаҳодата мебарад. Се мега алғариқ, сеюм касе ки дар об ғарқ мешавад. Дигар нафаре ки дар ривоят омадааст, касе ки дар оташ месӯзад, инам шаҳид мешавад. Ва дигар паямбар гуфтанд, касе ки зери як бино мемонад, як бигем девол аст, чизе бошад, дар болои одам вақте чапа мешавад, инам гуфтанд шаҳид аст. Ё касе ки дар роҳи Аллоҳ кушта мешавад, одаме ки барои хотири динаш, барои хотири шариаташ вақте дар муқобили душман мебарояд, вақте кушта мешавад, инам шаҳид аст. Паямбар гуфтааст, касе аз касали диққи нафас, астма мегем, аз ин мисолҳои дунё мегзарад, шаҳид мебарад. Кадом модаре ки дар ҳолати фарзанда зоидан аз дунё мегзарад, инам шаҳид мегзарад. Ана ино шаҳиданд. Вале касе дар садама дучор мешавад, мақсад инҳоро шаҳидам ки набошанд, лекин иншоалло дараҷаи муъминӣ мебарем ку, дараҷаи мусалмонӣ мебарем ку. Агар ғариб бошед, иншоалло шаҳидед шумо. Аллоҳи меҳрубон ҳифзтон кунад. Худо ҳеҷ вақт дар ин офатҳову дар ин мусибатҳо шумо дучор нашавад. Ман тавфиқтон ки, бародар азиз. Саволи дигар: ҳоҷиён дар Каъба либоси пушташон кушода мепӯшанд, ин чӣ маъно дорад, устодҷон? Аку бародарои азиз ва гиромӣ, ҳаҷ худаш моҳи махсус дорад. Бинед, дар ҳамон моҳи Зулҳиҷҷа мешавад, мисол дар Зулқаъда намешавад, ё дар ин ҳози моҳи сафар, дар моҳи сафар ҳаҷ намешавад. Ин ҳаҷ як ибодати махсусае ва дар макони махсусае ва дар рӯзҳои махсусае ва бо ба худаш либоси махсус дорад. Барои ҳамин ин либоси ҳоҷиё либоси махсусае ва ин як бигем ки як мисоле ҳам ҳаст, ки то ҳама дона ки мо бин дар ҳамун либоси ҳамун сафеде ки як сонак дар гирди ҳамин пушту шиками мо печондагӣ аст, маънош ҳамие ки шумо агар дунё ки дар дастон бошад, ин ҳами сафари шумо бо ҳами як кафанай, ин як сонқатӣ дунёро падруд, яъне бо худат ин чизҳое ки дорӣ бо худат намебарӣ. Дигар ин ки ин як нишонаи қиёмат аст. Қиёматам мисле ки дар инҷа миллион миллионҳо дар даруни кафанҳо печондагианд, унҷа тамоман бо кафан нест, яъне унҷа тамоман либос нест. Инам як мисоли ҳамон қиёмат аст. Барои ҳамин ин ҳикматҳои бисёр дорад, вале ҳамин қадар донем ки модоми Худо амр кардааст ки либоси ҳоҷӣ бояд ҳамин хел бошад, то ки албатта мақсад заҳматҳо дора, мушкилотҳо дора, то мисол бо Худои меҳрубон ба осонӣ одам расида наметавонад, ҳаминҳоша дарк кунем, Худо хоҳад кифоят мекунад. Дигар савол: бобоҷон, ман синфи 11 мехонам. Тӯли як сол мешавад падарам бо ман қаҳр аст. Ӯро ба оғӯш мегирам, мебусам, вале гап намезанад. Ман чӣ кор кунам? Ман падару модарора вақте ки ин хел фарзандоеро ки Худо ба шумо додааст, ки шуморо дар оғӯш бигиранд, аз шумо бахшиш пурсанд, шумо иққа падару модари дилсахту дилсиёҳ нашавед. Шояд ин падар ё шояд ин модар оли надидааст, ки беҳурматӣ фарзанда ки надидай, оли ин нозуту ин қаҳрат ами ҷиҳатай. Падарҳову модарҳоеро медонам, ки фарзандора дашномҳои кӯчагӣ метаҳанд, безор шидагианд, дуо мекунанд, ки Худои меҳрубон тезтар ҷонша бигирад. Фарзандое ҳаст, ки мисол чӣ қадар азияту азобу латту қин мекунанд падару модарора. Барои ҳамин вақте ин фарзандакое ки шуморо дар оғӯш мегиранд, ягон хато кардан, я лағжиш кардан, шарт нест ки дарав дигар ҳамин чорзону бушиена оқид кардам, ман эътирозӣ нестам. Фарзанда бишнон, ӯ фарзандай, ӯ бачай, ӯ меваи дилай. Ӯра бишнону маслиҳат шуде, ки бачаҷон, духтарҷон, ту медонӣ, ки мисол ман падару модарам, шумо медонед, ки озори мо озори Аллоҳай. Бачаи ҷон, ин кора дигар накун, ки мара дилам намебардорад. Бачаи ҷон, ҳурматам ку, ба қадрам бирас. Мақсад ҳоҷира гӯш ки дар бораи падару модар чӣ мегӯяд, ё фалон китоба биёр, як китобак дар бораи падару модар пур ҳозир биёр, бача мера бихон, бибин падару модар чӣ ҳақ дорад. Шумо фарзандоро тарбия кунед, фарзандоро оқ накун, фарзандо қати қаҳр накун. Ин ба зарар мегӯянд, ҳамон қаҳри девона зарари девона. Шумо фарзандоро вақте шуморо оғӯшда бигиранд, пештон бия бигӯяд бибахшам, Аллоҳро би бо иққа тавоноиш мега бахшидана дӯст медорам. Барои падару модаро шумо фарзандоро бибахшед. Чӣ лағжише мекунанд, бибахшиш, насиҳатш кун, иншоаллоҳ ҳамаш хуб мешавад. Аллоҳи меҳрубон тавфиқ диҳад, ки ин хоҳарчаи мо аст ё додарча аст, мақсад аз шумо хоҳиш мекунад, узр мехоҳад, шумо узрира хоҳишира қабул кунед, зеро бо ношукрӣ нашаваду баъд дар ягон офат бизанед, ҳам фарзандат ҳам худат. Саволи дигар: дар намози ҷамоат вақте омадем, ки рукъати охир дар аттаҳиёт ҳастанд, оё ният кунем ё на? Яъне вақте меоем, ки дар намоз ки мардум дар охирон ракъат нишастагиву ташаҳҳуд мехонанд, яъне аттаҳияту лиллаҳи вассалавату ваттайибот ҳаминро мехонанд. Дар ҳамин ҳолат ки омадем, агар намоз чӣ дураката бошад ё чӣ чорраката бошад, чӣ сераката бошад, шумо баробари омадан, ҳамон омадантон худаш ниятай. Шарт нест бигӣ ният кардам, бигзорам се ракат фарзи намози шом рӯй овардам ба қабли дигар. Ҳамин омадӣ, Аллоҳу акбарта бугӯ, дастота то ҳамин нармиҳои гӯшат бардору, дасто ҳама ангушто тарафи қиблаву Аллоҳу акбар бугӯ, рост бура бишин. Зеро итоати имом дар мазҳаби худмон воҷиб аст. Нишастӣ, ташаҳҳуда бихон, аттаҳиёта бихон, дурудошам бихон. Вақте ки оно салом додан, ту салом натӣ, айҷод бихез, чанд ракатае ки бошад, ҳамон нияти кардагит худаш аллакай қабулай. Дигар ҳамун фотиҳаро мехонӣ, аввал ҳамун субҳонакаллоҳумаро бихон, баъд сураи фотиҳаро бихон, зами сураро бикун, дигар ҳамун тартиби намоза рафтан бигир. Нияташ зарурат надорад. Аллоҳу акбар бугӯ, басай. Хуб, инҷа да саволи дигар омадааст: тарзи намози ҳоҷатро баён кунед. Як намозе ҳаст, бародарое аст, ба номи намози ҳоҷат. Оё ҳамин намози ҳоҷат ана чӣ гуна хонда мешавад? Бози дар дасти ман ана Сунани Ибни Моҷа ҳаст. Дар ҳамин Сунани Ибни Моҷа хуб мебинем, мегӯяд боб ма ҷоа фи салоти лҳоҷа. Як бобе дорад ҳамин Сунани Ибни Моҷа ба номи салоти ҳоҷат, намози ҳоҷат. Инҷа дахаяку дигар ҳамаи ин ровиёро ман аз Сувайд ибни Саид омадагӣ то дигар аз паямбармон мегӯяд: ман канат лаҳу ҳоҷатун илаллоҳ ав ила аҳадин мин халқи. Агар мега шумо ҳоҷате дошта бошем ба сӯи Аллоҳ ё ҳоҷате дошта бошем ба сӯи яке аз бандаҳои Худо, як ҳоҷате мебарояд, як зарурате мебарояд, чикор кунанд дар кор? Фалятавадда валюсалли ракъатайн, таҳорат кун, мегӯяд 2 ракат намози ҳоҷат бихон. Сумма яқул, баъд аз он вақте ки буд кардӣ, намоза ки буд кардӣ, 2 ракат, 2 ракат намози нофила, рангем 2 ракат суннати бомдод бигем, фақат ҳамун ният кардан мегзорам 2 ракат намози ҳоҷат. Рӯй овардам ба қибла, мисол қибла ба ҷиҳати Каъба, Аллоҳу акбар. Баъд аз он 2 раката мехонӣ, ранги ҳамин намозҳои гуфтум ку суннат мехониш. Баъд аз он ки буд кардӣ, баъд мега ҳамин дуоро бихон: ла илаҳа иллаллоҳ алҳалиму алкарим, субҳана субҳаналлоҳи раббул аршил азим, алҳамдулиллаҳи роббил оламин, аллоҳумма инни асъалука муҷиботи раҳматик ва азоими мағфиратик валғанимата мин кулли бир вассаломата мин кулли исм, асъалука алла тадаа ли занбан илла ғафартаҳу вала ҳамман илла фараҷтаҳу вала ҳоҷатан ҳия лака ридан илла қазайтаҳа ли, сумма ясъалу ллоҳа мин амри дунё вал охира мо шоа фаиннаҳу юқаддиру. Ин дуоро ки хондем, баъди ҳамин дуоро хондан, бародаро ва хоҳарои азиз, ҳамун чӣ мақсаде ки доштем, ҳамун чӣ нияте ки доштем, чӣ ҳоҷате ки буд, ҳоҷати фарзанд буд, ҳоҷати мақсад ягон маблағ буд, ҳоҷати ягон хона буд, ҳоҷати ягон оштӣ кардан буд, ҳоҷат ягон сафар кардан буд. Баъд аз он дуоро кардӣ, буд кардӣ, баъд ҳаморо аз Аллоҳи меҳрубон бихо. Иншоаллоҳ Худои меҳрубон тариқи намозша паямбармон ба мо таълим дод, Худо хоҳад савоб мегирем. Инҷа да гуфтааст ки бобои ҳоҷами номҳои Аллоҳ чанд то ҳастанд? Номҳои Аллоҳи меҳрубон чанд то ҳастанд? Дар инҷа ҳадисе ҳаст, ҷаноби Бухорӣ ва Муслим меорад, мега: инна лиллаҳи тисъатан ва тисъина исман, аз барои Аллоҳи меҳрубон миата илла воҳида, аз барои Аллоҳи меҳрубон 99 ном аст. Ман аҳсоҳо дахала алҷанна иннаҳу витр юҳиббул витр. Бародарои азиз, мега ҳар касе ки ҳамин 99 нома аз ёд кунад, ӯ дохили ҷаннат мешавад. Шумо дар азкори субҳ, яъне зикрҳои саҳарда, ҳаминҳоро агар аз худ кунед беҳтарин мешавад. Оли бинед, дар бисёре аз китобҳо ҳаст. Шумо аз интернет ҳам метавонед нависен номҳои Худованд, худаш меброяд. Ҳаминро нависон. Бин, ман ҳозир барои шумо мехонам: ҳува аллоҳу аллази ла илаҳа илла ҳува арраҳмону рраҳим, الملك القدوس، السلام المؤمن، المهيمن العزيز الجبار المتكبر، الخالق البارئ المصور، الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العادل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحثيب. این خیلی آمده برادر عزیز، همینجا 99 نام از نامهای الله هست. شما هر سحر باید این را خوانین. اگر حفظ کنین، پیامبر میگه کسی حفظش کند Ӯ дохили ҷаннат мешавад. Ман дар инҷа суҳбат ман, бародарони азиз, қатъ мекунам, зеро ки гуфтум, ки дар ибтидо, ки то тавоноӣ ман, то чӣ қадаре ки қуввате ки дорум, ман барои шумо суҳбат мекунам. Модоме ки дар худам хастагиро эҳсос кардам, зин лиҳоз суҳбата қатъ мекунам ва иншоаллоҳ боз дар рӯзҳои наздик суолҳои боқие, ки дар пешум дорум, ман барои шумо иншоаллоҳ ҷавоб мегардонам. Аллоҳи меҳрубон ҳамаи шуморо умри дароз диҳад, имони комилтон диҳад. Худои меҳрубон хайри дунё ва охират насибтон гардонад ва иншоаллоҳ дар ин лаҳзаҳо иштирок кардани шумо, ҳамчунон дар ин лаҳзаҳо гӯш кардани шумо барои фоидаи ҷони шумо дар дунё ва дар охират аст. Аллоҳи меҳрубон саодати дунё ва охират насиб мо гардонад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.